бародаро ғуноҷини якумзои тоза чорнапёсрай. Ана ира чорнапёср меган. Худуш сиб сиёҳай, сина саб сафедай бародаро. Чор чочи, осонҷуши, як хела дора. Нав зойдагиай, зойдагиша 4 рӯз шудагиай бародаро. Гусалачаи буқача зойдагиай. беғайр аз гусалаш 16 литр шир ҷӯшидастем бародаро. Ним чоча гусалаш мехӯрад, сер мекунад ним чочкати. Ай 3.5 чоч бародаро 16 литр шир ҷӯшидастем. Гусалаш буқачаай. ва хушрӯ тамошо кунед, нашуд ҷӯшидан саломати аҳли осон ҷӯшида 100% гап надорум. чочои як ваҷабӣ дорад. иншоалло лӯбои одам ҷӯшиданашда раҳмат мега. чорчочи обод дорад. ай қафои сина тамошо кунед. гов картинкаговай. касе да маъқул бошад бародаро занг зане муомила мекунем. бародаро ғуноҷини якумзой. Якум гусалаша зойдагиай, гусалачаш мондай. Гусалачаш ғуноҷинчаи бародаро. Гусалачаи ғуноҷинча зойдагиай. 10 литр шир дорад бародаро. 10 литр шира ки нағз дорад, 8 литр ширда гарантияш хати метиҳем. нархи ё бошад бародаро 12,500 сомонӣ. 12,500 бо ягон чи муомила мекунем. این گوساله شای برادرو به حد گوساله فسان زویدگی جوشیدناش هم به حد آسانجو شای آدمی گوجوش هم رحمت چه میگوین به حد چوچوی آسانجوش داره. این ساختی سینه را تماشا کنید. قفای سینه برادرو به حد چوچوبری فسان داره گوک. این گوساله چشه خوش رو تماشا کنه. کسی ده معقول باشه زنگ زنه انشاءالله معامله میکنیم برادرو. бародаро гови чорнапёсраи тозаи сеюм гусалаша зойдагиай. гусалаш айши риски пародаи тозашай бародаро. тоза айши риски парода. ихали зоти айшир бародаро камай. иншоаллоҳ ҳами одами молку ҳами гусалаша калон мекунад, сумша мебурорад иншоаллоҳ. каседа насиб карда бошад иншоаллоҳ худованд раҳматша мегӯяд бародаро. гусалаша тамошо кунед. гусалачаш 15 рӯза шудагиай бародаро. 15 рӯза гусалачай. як чочакша гусалашда метиҳем бародаро. ай 3 чочуш 17 литр шир дорад. 17-18 литр ба ҳазур ҷӯшидастем. одами хушрӯ тарбият мекунад, 20 та шир мегирад. ҳозир ҷӯшиданошам мебинем бародаро. одами говҷӯшам иншоаллоҳ раҳмат ча мегӯяд. аҳлишдам саломатишдам бародаро. анаи ширбуроиш гова кашола кунея кашея раҳ гардоне. чочубари гова тамошо кунем бародаро. беҳад синаи зур дора. касе мегира раҳмат ча мегӯяд. гусалаша тамошо кунем бародаро чӣ хелай. бародаро ғуноҷинаки якумзой. якум гусалаша зойдагиай. 2 дандони говӣ дорад. нав 2 сола шудагиай гов бародаро. беҳад чочубари фасон дорад. нав зойдагиай. зойдагӣ 3 рӯз шудагиай. гусалачаи буқача дорад. гусалачаш буқачаай бародаро. 10 литр шир дорад бародаро. 8 литрда гарантияш кати метиҳем. як чоча гусалаш мехӯрад бародаро. ай 3 чочуш 8 литр шир ба гарантияшай.
ҳад чочу бари фасон дорад бародаро. Нашод аҳлишам ку як гудак ба ҳазур ҷӯшида метавонад. иншоаллоҳ одами молкун касе мегира раҳматша мегӯяд. ин чочу барша тамошо кунед чӣ хел чочуи як хела дорад. ана ин буромадани шириш гоҳи 20,000 нестай бародаро. тамоман одами гов меҷӯшад раҳматша мегӯяд. ана ина ширбуроӣ мегӯянд. ин чочубари гов бародаро. ин гусалачаш буқачай. бародаро хушрӯ тамошо кунед. касе да мақул бошад занг зане муомила мекунем. нархи ғуноҷин бошад 13 мазорай. 13 мазор сомонӣ бо ягон чия муомила мекунем иншоаллоҳ. касе да насиб карда бошад иншоаллоҳ. бародаро ғуноҷини якумзои тоза чорнапёсрай. якум гусалашай бародаро гусалачаи ғуноҷинча дорад. гусалачаи ғуноҷинча дорад бародаро айбуқҳои қирғизӣ рафтагиай. гусалачаш қирғизиай. гова хушрӯ тамошо кунед. 15 та шир дорад. як чоча гусалаша метем ай се чочуш бародаро 14-15 литр шир ҷӯшидастем. гова хушрӯ тамошо кунед. ҳозир раҳгардиёша тамошо мекунед. беҳад молаки фасон ая раҳгардоне. як картинкаговай бародаро иншоаллоҳ касе мегира раҳматша мегӯяд. ҳозир бародаро ҷӯшиданошам мебинед. беҳад чочакҳои осонҷӯш дорад. чочаи фасон дорад. растаяни чочашам дур-дури фасон аст. ана ин сохти синаша тамошо кунед. бародаро гови чорнапёсраи сеюмзой. сеюм гусалаша зоидагиай. ай сементали тоза буқа монда будем бародаро. гусалаи 70% сементали тоза зоидагиай. гова хушрӯ тамошо кунем бародаро 20 литр шир дорад. беғайр аз гусалаш бародаро 16 литр меҷӯшем. як чоча гусалашда метем бародаро ай се чочуш 16 литр шир ба гарантияшай. нашод хурда нӯшида саломатӣ ҳама тарафуш ба гарантияшай. як гудак ба ҳазур меҷӯшад. на ин нашоди ширбуроиша тамошо кунед. ана ина фонтан меган. ҳозир гова бародаро раҳгардиёша тамошо мекунед. иншоаллоҳ касе мегира раҳматша мегӯяд. одами хушрӯ тарбият мекунад бародаро 20 та шир мегирад ай гов. зоидагиш 20 рӯза шудагиай. 20 рӯза гусалачаай бародаро. хушрӯ тарбият мекунад бародаро 20 та шир мегирад иншоаллоҳ. одами хушрӯ тарбият кун. касе да мақул бошад занг занед муомила мекунем бародаро.